акция чира бераҳмаш нигоҳ кунем бародари азиз даё дорем ман эълон кардам ки аксияи казанкабоб то рӯзи 1 декабр ина ин рӯз 27 ноябр се рӯзи дига ба тамомшавии аксияра монд дар аксияи казанкабоб дохил мешавад ним танон 1 чойник чой мехӯрӣ 10 чойник чой мехӯрӣ ҳамаш дар якҷоягӣ 300 рубл нархи казанкабоби мо худаш 400 рубл ай ним танон қати 420 рубл меша як чойник чой қати 450 рубл нархи ҳамавақташ мо ҳамина 150 рубл скидка кардем алҳамдулилло як ними гова гирифтагӣ будем 2 рӯза тамом шуд бачаҳо бисёр омадан бачаҳои шаҳри санкт петербург бачаҳое ки дар сохтмонҳо кор мекарданд алҳамдулилло хеле омад ина бо ин рӯз ним гови дига ним табақаи дигара харидем овардем бо насиб карда бошад